барот вирус омадаю хан силоҳи биологи хатар ба ҷони одам дунё перебарот вирус омадаю хан клуб ҳуй мактаб ҳуй бозор ҳуй мачид махкам духтуро махкам кардан рӯву бадан повод даста мода барои бехатари тавсия як маска да осмон мехеза нархи маскаи яктина савдогар истифода мебараи карантина хитой эрон шаҳрвандош пир кардан морга а мардами тоҷик да хонашон пир кардан орда дида намеша аҳволи мардами ухана ин мардам да ёди хидоне да ёди руғана кани дарси мардам кани бовари ҳақ да ғайри вирус пири сабабай барои марга халқай вақти бучидаш леба метарса ай вирус ай малокул мафтева ай вирус ба ҷошида нимрӯз ва и қаҳароми натарсем ки сел мешвамона ё натарсем замин ҷунбии сахнеским намона наметарсем аи қадар офати табиӣ неки метарсем ҳама аи вируси хитоӣ мусалмон фаромӯш кард ба фикрам қавми лута ба дави ҳазрати ҳуда яъне қавми самуда ба ҷабраили амин ай ҳақ фармоне омад қавмеро ба овоз кишта қавмеро ба қанат мусалмон фаромӯш кард даври ҳазрати мусора қурбақа борон малахови хунолуди усола мусалмон фаромӯш кард омед ба раҳмати аллоҳа фаромӯш кард ғазаби аллоҳа тақдири аллоҳа такя ба духтур доранд такя ба бозор доранд лек фаромӯш кард ки охир да ҷо дар мазор доранд мо